Это обычный кошелек. И он не всегда удобный. А это мобильный кошелек Душанбе Сити. Мобильный кошелек Душанбе Сити. Это легко и просто. Дие, семечки супер тиами нав рондиги. Упаковкаш нав шудааст, салонича ганда незе. Дие, мана мо ҳамин қисоиси ту ки мегардим шинос. Аку якта ҳамин рӯз якта муччи кунам. Муччи? Ҳа, чокадааст, ие. Шарм намедоред, мехе гап? Мо ҳамин қисол шинос. Не. Якта муччи намеарзам ма? Не, мумкин не. Е, чӯ мумкин не? Якта муччи кунам. Гиред, семечкатона додам, ман бам хел гуфтосим шумо. Семечка ба маза ку, гир, хӯр, ҳатта муччи кунам. Муччи только баъди тӯй, фаҳмдидми? Баъди тӯй нагӯ, ҳозир якта муччи кунам. Баъди тӯй гуфтаме, баъди тӯй. Ҳа, якта муччи кунам. Баъди тӯй. Аниқа? Аниқ. Баъди тӯйме? Баъд тӯя нашуд, телефон кун. Ақалли семечка. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.